салому дуруд ба кулли мухлисони сершумори самимии барселонаи бузург. дирӯз судобози ҷавони умедбахш ва барандаи туби тиллои 2021 дар байни ҷавонон Педри ба шарофати ин унвону соҳиб гаштанаш тамоми футболбозони барселонаро ба тарабхона барои ҷашн гирифтани ин унвон даъват кардааст. даъватномаи махсус фақат ба Усман Дембеле фиристодааст ки дар он Педри қайд кардааст ки пули хурду хӯрокро аз ҳисоби худаш медиҳад. дар 4 соле ки Дембеле дар Барселона қарор дорад, ин аввалин бор аст ки ӯ пеш аз ҳама ҳозир шуд ва ҳатто пеш аз Педри. умедворам хӯрок аз ҳисоби Педри аз гуфта меъдааш ҷароҳат набардошта бошад. шӯхиҳои як тараф, 4 декабри рӯзи шанбе, яъне имрӯз Барселона дар майдони худ Камп Ну дастаи Бетисро қабул менамояд ва мо доири ин бозӣ ва вазъи дастҳо имрӯз гап мезанем. дӯстон, ин ҳафта мо таоман аз футбол танқисӣ накашидем ва моро рӯзҳои истироҳатӣ низ то рақобатҳо интизоранд. дар Англия дерби лондонӣ байни Вест Хэм ва Челси мегузарад. дар Германия Боруссия Дортмунд дар майдони худ Баварияро пешвоз мегирад. дар Испания бошад Барселона кӯшиш мекунад ки Реал Бетисро мағлуб созад. тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG. ҳамаи маълумотот дар комментария. ба ҳама муваффақият. дастаи Бетис мавсими имсолаи мусобиқоти Ла Лигаро хеле хуб шурӯъ намуданд. Бетис ҳоло бо 27 имтиёз ба даст овардааш дар ҷойи панҷум қарор дорад ва 2 зина аз Барселона болотар аст ва аз дастае ки ҳоло дар ҷойи дуюм аст ҳамагӣ 2 имтиёз камтар дорад. бешубҳа аз чунин натиҷаҳо дар Бетис роҳбарияти бошгоҳ розиям, новобаста аз натиҷае ки онҳо дар бозӣ бо Барселона нишон медиҳанд. сармураббии Бетис Мануэл Пелегрини мақсад гузоштааст ки дар мавсими имсола дастааш бояд барои иштирок дар Лигаи Чемпионҳо байни дастаҳои Ла Лига рақобат намояд. айни замон Бетис 4 ғалабаи пайдарпай дар ҳамаи мусобиқот дорад ва аллакай иштирокро дар плей-оффи Лигаи Аврупо ба худ кафолат доданд ва бозии онҳо бо Селтик ягон нақши муҳимро намебозад. мақсади онҳо баромадан ба плей-офф буд ва онҳо ин мақсадро иҷро карданд ва акнун тамоми фикру зикрашон ба Ла Лига дода шудааст. бозигароне ки ҳоло ҷароҳат бардоштанд дар ин даста ва иштирокашон дар бозӣ бо Барселона дақиқ нест, инҳоянд: Клаудио Браво, дарвозабони пешнаи худмон, Виктор Камараса, Марти Монтоя, собиқ бозигари Барселона ва Юсуф Сабали. баъди сармураббии Барселона шудани хави натиҷаҳои даста хеле беҳтар шуданд. Каталониё дар Ла Лига дастаи Эспаньолро шикаст доданд ва баъдан Виларреалро дар меҳмонӣ бо ҳисоби 1-3 мағлуб сохтанд. натиҷаи бозӣ бо Виларреал хуб аст, аммо бозии нишондодаи футболбозон қаноатбахш набуд. хави бояд ҳатман дар бозӣ бо Бетис ҳам натиҷаи хуб ва ҳам бозии хуб нишон дода тавонад. аҳволи Барселона ҳам дар Ла Лига ва ҳам дар Лигаи Чемпионон бисёр бад аст ва маҳз барои ҳамин хавиро ба Барселона оварданд ки ҳамин мавсим тавонад Барселонаро наҷот диҳад. дар Лигаи Чемпионҳо айни замон дар ҷойи дуюм аст ва бозии охирин ҳалкунанда мебошад бо Бавария. албатта Барселона бояд ҳатман Баварияро мағлуб кунад барои аз гурӯҳ баромадан ё ки умедвор шавад ки Бенфика Динамо Киевро мағлуб сохта наметавонад. фикр мекунам хави бояд ба мисли президенти даста Жон Лапорта ба мо ваъдаи мӯъҷиза рух доданро надиҳаду дар ҳақиқат роҳҳои мағлуб кардани Баварияро пайдо кунад. зеро ин варзиш аст ва бозингарони Бавария аз дигар сайёра нестанд ки барои мағлуб кардани онҳо мӯъҷизаро орзу намояд. дар Ла Лига Барса ҳоло 23 имтиёз ба даст овардааст ва мақоми ҳафтумро ишғол менамояд ва Бетис дар ҷадвал Ла Лига аз мо 2 зина болотар аст. инҷо маълум аст ки бозӣ бо Бавария муҳимтарин аз бозӣ бо Бетис аст ва шояд хави бозингарони калидии худро дар ин бозӣ ворид намекунад ба хотири истироҳат карданашон ва барқарор шуданашон то бозӣ бо Бавария. аммо Ла Лига низ муҳим аст ва ғалаба мисли нафаскашӣ ба Барса зарур аст. агар хави якчанд бозингаро истироҳат доданӣ бошад ҳам наметавонад, зеро дар ин бозӣ Серхи Роберто, Ансу Фати, Серхи Агюэро, Педри ва Мартин Брейтвейт аниқ аст ки иштирок карда наметавонанд ва иштироки Жорди Алба низ дақиқ маълум нест. дар таърихи худ Барселона бо Бетис 132 бозӣ гузаронида дар 79 тоаш ғолиб омада 24 мусови ва 29 мағлубият дорад. мавсими гузашта Бетисро 2 бор шикаст дода будем. ҳайати асосии Барселона дар ин бозӣ эҳтимолан чунин мешавад. ба фикри ман дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Араухо, Пике, Гарсия, Мингеса, ним муҳофизатгарон Серхио Бускетс, Френки де Йонг, Нико, ҳамлагарон Гави, Мемфис Депай ва Усман Дембеле. ба ҳар ҳол боварӣ дорам ки баъди мағлуб кардани Виларреал бозингарони Барса ангеза гирифтанд ва ин бозиро ҳатто имкони мусовӣ шуданашро иҷозат намедиҳанд. ба ғалаби Барселона
100% боварӣ дорам. Шумо чӣ дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TGро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.